манучеҳр шарифзода хурдсолтарин сиркбози тоҷикро масъулини сирк аз як озмуни ноҳиявӣ пайдо кардаву ба ин толор оварданд. то он замон аз маҳорати манучеҳри 6 сола танҳо хонавода ва атрофиён огоҳ буданд. ӯ акробат аст ва ҳаракатҳои ғайримаъмулию зебое иҷро мекунад. аз синни хурдсолӣ дар ин кӯдак ояндаи дурахшони сиркро дидан мумкин буд. табиист ки кормандони мо инро аз малакаву ҳаракатҳояш пай бурданд ва ба сирк даъват карданд. ин бача давоми 8 сол ба варзиш машғул аст. дар чандин мусобиқаҳо ҳам иштирок карда соҳиби ҷоизаҳои гуногун гардидааст. манучеҳр ҳоло 15 сол дорад. яке аз хурдсолтарин кормандони студияи назди сирки давлатӣ аст. ӯ мегӯяд орзуи амалӣ ногаштаи падараш ки мехост ба гимнастика машғул шавад ӯро ба ин роҳ бурд. ҳоло ӯ чемпиони тоҷикистон дар варзиши нави акробатика аст. дар синни 3 солагӣ падару модар манучеҳру бародарашро бо худ ба муҳоҷират ба Русия мебаранд. анвар ёров падари манучеҳр бо пайдо шудани шароит 2 писари хурдсолашро ба яке аз толорҳои тамрини шаҳри Москав месупорад. давоми 4 сол ин ду бародар назди устодони рус варзиши сабукро меомӯзанд ва дар мусобиқаҳои байнишаҳрии ин мамлакат иштирок мекунанд. бо гузашти чанд муддат хонаводаи онҳо бо сабаби сангинии зиндагӣ дар Русия ба Тоҷикистон бармегарданд. фароғат Пирова мегӯяд онҳо аз Русия ба Тоҷикистон бо қатора баргаштанд. марзи ҳар кишвареро ки убур мекарданд сарҳадбонон оилаи онҳоро пурсуҷӯ ва азият медоданд. манучеҳр бо бародараш Муҳаммад барои наҷоти волидайн аз шарри онҳо ҳунарнамоӣ мекарданд. аз ӯ бемон доданд ки проверка мекарданд, документошон ҳама тоғри буд, ягон бонара ягон ва бона мекарданд, ға медоданд. баъде ки иш машқ кард ба ҳамин ҷамъ шидан аму ва ёшон ки кӯдакоро мисол ҳичи нагеяни кӯдакҳо нағз бидиҳанд. мадам нашидам авида ман кор набуромадам ки ҳавас доштам ки худованд 2 бача дод ман ҳам бачаома яке дами завқ кудам гӯям бачаом яке мешавам гуфтам гирифтам буршам ҳами тали Москва да ҳами кора дар спортзал буд акробат гимнаст бурдам ҳама ҷамондошонам ки дидам ки кори қабидан машқ қабидан кардаст хеле беҳтар шуд рӯз ба рӯз зуд рафтан гирифтанд. устодони манучеҳр бовар доранд ки бо андаке заҳмат метавонад шӯҳратманд гардад, зеро хурд аст ва имкониятҳояш барои тамрин васеътар. бовар доранд ки манучеҳр метавонад то дараҷаи қаҳрамони рақами аввали ҷумҳурӣ бирасад. феълан барои сафарҳои ҳунарӣ омодагӣ дорад. манучеҳр курсҳои 8 моҳаро дар ҷумҳурии чин хатм кард ва дар чанд шаҳри ин кишвар низ ба ҳунармандони чиноӣ баромад кардааст. саёҳатро дӯст дорад ва умед дорад ки рӯзе шароит фароҳам мешаваду ӯ бо барномаҳои ҳунарӣ ба хориҷи кишвар сафар мекунад. орзуи дигараш ҳам ин аст ки бо қаҳрамони олимпӣ Дилшод Назаров рӯ ба рӯ суҳбат кунад. ман фикрам ки Дилшод Назаров намехоҳад ки қадиман мумкин мегӯяд ки кӯдакали вале хеле машқ кунад калонтар шавад баъд ман қатиш вохӯрӣ кунам. хай ман намефурад ки қатиш вохӯрӣ кунам. масъулини сирки давлатӣ мегӯянд шумори наврасоне ки имрӯз ба сирк таваҷҷӯҳ доранд сол то сол меафзояд. имрӯз беш аз 20 нафар наврасон дар студияи ҳунаромӯзии сирки давлатӣ маҳорат меомӯзанд ва дар ояндаи наздик ба гурӯҳи ҳунармандони аслии сирк мепайванданд.